Ассалому алайкум, подписчикони муҳтарам. Ҳама каса созен хубен бачаку. Ина 44 чашма омадем, ма души хай гузаштеса. Шуморо мегум биёен тамошо кунед. Хая хелат омадаги, я хелат омадаги нест. Ай ғариби тамошо мекунӣ ватана, бародар. Биё а души ай. Ҳози вақти 44 чашма нест. Хай мо я ҷон хе омадем тамошо. Ҳама каса ҳози мо ҷое ки шумо надем, ишон кунед. Неки а души даун гирифтем. Чотки баъд гузашт, маъқул шуд. Кадоме жиланка дори гиҷое ки мефоратон сиёмка кунем метавонем комментария дар нависем бачако маъқултон мешавад беҳад ҷои зура инаҷа тобистони гарм дар дафига одам пур мешавад инаҷо ози холе бачакора бромад инаҷа омасай хеле меброй мерай боло обшим райн к айда метавонен агон тадбиён тамошо кунем. На болора дидем бачако инҷо короче ҷои кишонай да кадоме мурдагие да уҷо хеле дарахт ази аки уҷа вақт монда мешава баромадан дау хай иншолло дофи дига биён сиём бачако ина мо рафтесем тамошо кунем ад душиай ина ҷои обозӣ мерем ҷои обозии ништияги бадай бачако метавонем дар канали мо подписатсия кунем дар комментария нависем ҷода чӣ маъқулан мерем сиёмка мекунем. Ина ҷои обозии мардакуна бефара шудум бачако инаҷа ҷои обозиша ина то да кансара ина решоткора дидесена тинкора короче вобшим ай тинко усун ҷои занакоа иҷа ҷои бачако ина ҷои обозиша хай чотке маъқултон мешава иншолло биёен бола ҷои абед пабед кини мисол киси гузаштана усуда вобшим ҳама чиз дора ина качелик пачелик ништия маъқул кунед инаҷа бачако ҷои мисол нашинем дам мегирем исуусун ҷои дамгирӣ авушим бачако хай пушаймон мамешин инаҷа миёй рай аюс омаданай инаҷа миёй инаҷа масҷидай бачако метавонем инҷа намоз бихонем бефарашидум наҷа магазинай короче исуусун чотке маъқултон мешавад инаҷа ҷои баромад бачако нигоҳ кунед моира ина ҷои дамгириам дора ҳат душия дамгирӣ памгирӣ меем дам мегирем бачако инаҷа мумкин неста ҷои обозӣ кардан мумкин неста бачакои азиз нигоҳ кунен ай дуруи санг об ромадеса инам хе черезнами дуруни об ай 44 ҷош короче об меброя бачако а душия ина обш софай даже моҳиёра бинед ина моҳиё пол ина моҳиё дуруи об да гаштесан ягон ном пон партоишона медаван мечаспон хай бародаро видеои мо ба охир мераса ина тамошо кардем ҳама каса биёен роҳат кунед бирем зинда бошем бачако мо буромадестем ҷанайсагаги роҳи сафед гап нест 44 чашмаҷон инаҷа хуш роҳи чинайсага дар паноҳи худо бошед зинда бошем